Овози хара шиндем, бародарон. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Рӯзи ҳамат ба хайру шодӣ бошад, дӯстони беҳтар аз ҷон. Ҳамин як ҳоҷи бобо, як рафиқ дорем, даъват карда, якду бародаро қати омадем ҳамиҷа. И природа ра бинӣ, и огород а бинӣ, и ҳаловат мебара, ире бо ина бо иҷода бо хумон тоқанистем. Ина ҳунармандо Илҳом Муродов, дӯсти беҳтарини ман, яке аз бародарои қадрдони ман аст, ки солҳои зиёди бародар қати як ҷои нон намахӯрдем. Ҳозир хара шиндесино ха, Дилшод. Хай, Дилшод ҷона, и хеле акама фақат ҳам Дилшод бигум, сразу Қодир ба ёдам мезанад. Кадом Қодир бигӯян, шумо намедонед. Қодир Ҷугӣ, фарзанди Қодир Ҷугӣ. Хай, ира мо солҳои кӯдак буд, Коҷиш ном кардик будем. Коҷи филм мегирифт ку, Қурбон дар ПМС, и Коҷии Тоҷикистон. Ане, дӯсти азизом, бо хай иҷода бисёр бародаро ҳастанд, дар дарона омодагӣ дистем. Мақсад исус як тамошо мебироем, ози футбол мерем иҷода ҳами природа. Оли бо ма ма ҳам як чизои шумо нишон метавем, ки бояд нав бош. Охи, чизи нав оли оли бестем. Инҷо чӣ гапа, чизи нав иҷода чӣ гапо боши, болода бирем. Ё бисмиллоҳи раҳмони раҳим, иҷода чизи нав ис кофтум, ис кофтум, ҳичи неёфтум. Ина хая пешим буромад ҳоҷи Комрон Шоҳ. Ассалому алайкум. Ина бародармоно дар вақти таҳорат қапидем. Хая, бахшиш, агар дар вақти ҳамита ҳамита ку. Ина бародари мо ҳоҷи таҳорат кеста барои намози шом. Ҳама тинҷа ай, насрини озура, зинда бошӣ. Ина бародар ҷонон мешавад. Фақат дуо дар ҳаққи дигар. Аллоҳумма ғфир ли ва ли волидайя ва устози ва ҷамил муъминот вал муслимин вал муслимот бирахматика я арҳамар роҳимин. Аллоҳу акбар. Худованд ҳамаи моро нигоҳбон бошад. Зинда бошед, ташаккур. Ана, бародаро, шумо ҳай ҳам природа ро дидестем, природа ро ҳам болоро дидум, ҳаловат бурдум. Дар ростига ҳам тарафо беҳад дашти кушод. Инҷа да ина бузу буғзола, гову гусола, дига ям буғзоларо ма я пеш съёмка кунам барои бародарое, ки чандин солаи буғзоларо надиде. Ям бузичака, ин хай ниш гӯспанчака. Ина гӯспанча чорғовак зада алаф чариса. Ина, бародаро, диде, ҳей, гӯспанди хонагӣ зур. Инҷада буз, буз бидай шохдор, буз бидай кал, бачо. Ина, ина, бародарои ма, инҷада о пар назан. Чик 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 чик. Э, гӯспанд чик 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 чик, гӯспанда бир бир меги, буза чик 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 меги. Хоб, зинда бошед, сарбаланд бошед, бародарои азиз. Ва бародарои азиз, ҳама вақт қадри ҳамдигарро бидонед. И дунё гузарона, и дунё ҳичи гап нест. Чашта мепӯшӣ, ина мо як кам чилда шидем, дига чишмон, чишмон ҳами зиндагира. Ризқ дар дасти Худованд будай. Дасти холӣ ба дунё меомадаӣ, дасти холӣ ай дунё мерафтаӣ. О, чи дар кора ба ҳами фикри беҳуда кадам? Барои ҳам фикри беҳуда накунед, ҳама вақт такя ба Парвардигор кунед. Худо нигоҳбонтон бошам. Як борам дурун медурам, бо дуруди кишиш дига. Як борам дурунам бидурам. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ҳамин дуруди ки боша ку? Ана ки чисто ман барои подписчик ом айдаи иҷо ман чисто барои подписчик ом ана ки ира. Тарихи ма. Ҷои тарихи. Ина ҷои тарихи. Кайф, кайфи одамои гӯш. Биё, хай, гӯш биронд, биё, бача. Ина ҷои тарихӣ. Ан ели блогер мегам. Ака, сарбаланду хонобод бошад. Як чира реклама мекунам баҳри шумо, дӯстои азиз. Зинда бошед, дӯстони азиз. Баҳромҷон гуфтани бародари мо ай давлати урус ба Душанбера бор меорад дар фурош. Инам ҷи рақамоша мемонам. Касоне ки бор доранд, э бародаро, рӯи кинаи Россия, кондитсионер, холодильник, телевизор, ини хеле плоский, плазма, плоский, о, кухонный гарнитур, ҳамон речо. Миди плоский. Ҳама чи рӯи кинед Тоҷикистонда, ҳамин чизе ки гуфтен, рӯи кин, бародаро. Ҳамин Тоҷикистонда ҳама чи дар кора. Чӣ гуфти, ака Иломҷон? Ҷои таърихӣ фаромӯш Тоҷикистона накард. пур ям ачикне. О, рӯи кинед, чизе дорем. Ҷои таърихиро фаромӯш О, накард. ҷои таърихиро фаромӯш накунед. Ҳама чи, бошед, дӯстони ҳама чи азиз. рӯи кинед. Ана рақамода занг бизанед, фуро тайёра, ҷин ҷин гирифта овардан мегирам ба нархи арзон. Рӯи кинед, бачаҳо. Зиндаву сарбаланд бошед. Худованд Худованд нигаҳбонтон. Худованд ёру мададгор. Зинда бошед.